Душанбе Сити поздравляет всех с Новым годом! Пусть этот год подарит вам много счастья, удачи и улыбок. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ман грипп диам, пас гап мезанам. Боз семечки хӯрда шудиме? Ин ҳозир сепички, сепички. Семечки тилло. Чӣ подарка мекарӣ бошад? Хона тиами? Аллаё! Хонда тиами якта? Малаш? Аллаё! Бачаҷон! Ин чизо хандагида гирифтан нагор. Ин аз первый раз Ман мимика кати ашола мехонам. Рафтем. Якта хонда тиами, гӯш мекунӣ? Малаш? Аллаё! Аллаё! Тезтар боз кун. Майла. Накуну. Ма ҳамин хам. Аз аз. Як, раз, ду, раз. Кима зад наказав козик. Ту азоб накиштанам намезан алмас. Чимши? Ман хонданам дар корос. Раз, два. Намуд дуяш русиба чотай одам. Якта хонда тиами? Малаш? Аллаё! Аллаё! Бачаҷонам, дилу ҷигарам! Ана чӣ мехонам? Ҳамон пули Мерсу БМВ ман ба ти? Ман ҳамон Жигулитона текис кардам. Динаям боғ ба овардед, ҳамин рӯзам боғ ба овардед. Зе? Ма шумо зегум боғбон? Ман Якта мондаги айфон меша. Дигарош мӯ. Шумо ба? Газдан намемонад не. Истид гап занам, мо монед ма. Булбулакам. Булбулакам. Аҳама бо аввалишам зӯртар. Гардероб ҷо. Дадаҷон. Я. Лав пайдо. Приятно познакомься.